салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаи моинак сар мекунем. Барномаи навбатира ҷавоб ба саволҳои шумо сар мекунем. Ай саволи якум савола додай. Шариф: аблава дар берун қапа маҷбурӣ барад ҳуқуқ дора ё ки не? ҳуқуқ надорад, рай қадира бурданда. Мегзарем ба саволи дуюм савола дода Юсуф: салом, корманди гаи бе калтак мошина манъ карданда ҳақ дора агар ба даст манъ кунад ё ки ба ратсия? Ягон корманди гаи ҳақ надорад ки бе ҳамун калтаки дасташ мошина манъ кунад ё ки ба ратсия манъ кунад ё ки просто ба дасташ манъ кунад. Ҳақ надоранд. Яъне бояд сай ки мисол корманди гаи дар ҳамин роҳҳо местанд, ай тарафи чап бигем корманди гаи истодаги ай мошина ай тарафи рост гузашта истояд. Ай тарафи чап рост дам ҳақ ҳуқуқ надорад ки манъ кунад. Вақте ки мисол ира манъ карда нишид, бояд ай паласаи роҳ бигзара ба тарафи ҳамин мошин баъд манъ кунад. Ҳамунам ба ҳамун калтакаш тоқа ҳақ дорад. Мегзарем ба саволи сеюм савола додай Аҷоибот Тиҷей: салом бародар, ҳозир каме аз ҷавонҳо ваини билета мехаранд, агар аблава қапа чӣ мешавад? Ҳозир қариб ки ҳама ҳамин кормандои ваинирам медонанд, кормандои ҳарбӣ ки ҳамин бисёриҳо аблава мекунанд, мисол медонанд ки ваини билета харидастанд, мераванд чона нигоди карда мехаранд ваини билета. Ай ҳамин сабаб вақте ки меқапанд ваини билети нигоди нишон метан, мебаранд тафтишон мекунанд, я тагторшона мекованд, мефаҳманд ки ваини билета харидагие. Мегзарем ба саволи чорум савола додай Муин: номукаллафии ҷиноят чист? Номукаллафии ҷиноят ҳамун чизеро мегӯянд ки дар вақти содир кардани кирдори барои ҷамъият хавфнок шахсе ҳамун ҷиноята содир мекунад ки мақсад касали рӯҳӣ дора ё ки заиф ақлай, ақлаш камай. ҳамира номукаллафии ҷиноят мегӯянд. ҳамин шахсҳо ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд. Бо ҳамин чиз дар боби 14 кодекси ҷиноятӣ моддаи 24 омадагия пиратар даомшай ҳамҷа метавонӣ бихонӣ. Мегзарем ба саволи панҷум савола додай Сардор: озод кардан аз ҷазои ҷиноятӣ чист? озод кардан аз ҷазои ҷиноятӣ ҳамие ки мақсад шахсе ки бори аввал ҷинояти на чандон вазбин мекунад ва баъди ҳамин ҷиноята содир карданаш мерава ба мақомотҳо, ба гуноҳи кардаш иқрор мешава ва зараре ки ба ҳамин ягон шахсият ё ба ягон чиз мерасона, ҳамун зарара барқарор мекунад. ҳамира озод кардан аз ҷиноят мегӯянд. Мисол ҳамин шахсият метавонад ки ба ҷавобгарӣ кашида нашавад. бо дар ҳамин кодекси ҷиноятӣ боби 11 моддаи 72 нависагия дар ҳамин мавзӯъ дар ҳамин бора пиратар бо ҳамҷа мехонӣ худат. Мегзарем ба саволи шашум савола додай Шоҳ Давлатов: донишгоҳа буд кунӣ дар Гаварнори Россия барои баъди 5-6 сол биёй метавонӣ диплома гирӣ. Албатта ки дипломгирӣ ягон ҷои мушкилӣ надорад. Мегзарем ба саволи ҳафтум савола додай Сидиқов: дар мактаб телефон бурдан мумкин ё ки не? Мумкин нест. Мо дар барномаи пешина дар ин мавзӯъ дар савол ҷавоб дода будем. Мегзарем ба саволи ҳаштум савола додай Шорух: дар бораи президент дар конститутсия куҷо шуда омадагия? Дар бораи президент дар конститутсия боби 4 моддаи 64 то 72 дар бораи президент омадагия. Метавонӣ бидрои бихонӣ. саволи наҳумам додай бо ҳамун Шорух: моликияти муштарак гуфта чиро мегӯянд? Моликияти муштарак гуфта ҳамин кодекси оилавӣ боби 7 моддаи 34 биги бихон дар уҷа бо пиратар фаҳмонагия яке ҳам кӯтоҳтар аз ма мефаҳмонам. Моликияти муштарак ҳамун чизеро мегӯянд ки мақсад дар ҳамин давоми зиндагӣ зану шавҳар молу мулке ки ба роҳи кор ҷамъ мекунанд, мисол ҳамира моликияти муштараки зану шавҳарӣ мегӯянд. Мегзарем ба саволи даҳум савола додай Шахси номаълум: сафедкунӣ чист? шахсе ки ҷиноят содир кардагӣ нестай, мисол ҳамура ғайриқонунӣ ҳабс кардагиянд ё ғайриқонунӣ ягон гуноҳа дар калаш задагиянд, дар ҳамин вақт суд уҳда дорад ки ҳамун шахса сафед кунад, мисол тарафдори ҳамун шахс боша ва аз номи давлат ай хонаводаи ҳамин шахсият узр пирсида шавад. бо дар кодекси ҷиноятӣ моддаи 85 фаҳмондагия дар бораи сафедкунӣ. Мегзарем ба саволи 11 савола додай Амриддин: алоқаи ҷинсии зӯроварӣ чист? алоқаи ҷинсии зӯроварӣ дар ҳамин кодекси ҷиноятӣ моддаи 139 дар омадагие ки мисол шахсоне ки ягон духтара мисол ба роҳи зӯроварӣ қадиш алоқаи ҷинсӣ мекунад ё мисол ягон ҷо файродш мекунад хонаша ё ягон ҷо шабнишинӣ файрод мекунад, дар ягон об ҳамура дору метиҳад, яъне ки доруи вазвуҷдаиш метиҳад, ҳамура вазвуҷдат мекунад, қадиш алоқаи ҷинсӣ мекунад. Дар ин бора дар моддаи 139 кодекси ҷиноятӣ омадагия ай 5 сол то 7 сола ай озодӣ маҳрум карда мешавад. бо ҳастай ҳолатҳое ки мисол ба роҳи шантаж ё ки ҳастай ба роҳи занфурӯшӣ, мисол мегирем мамарӯзҳо
духтарора мефурӯшанд ку дар ҳамин ҳолатҳорам ҳастае ки дар ҳамин моддаи 140 омадагӣ то 2 сола озодӣ маҳрум карда мешавад. мегзарем ба саволи 12. савола додаед Умаров. Салом бародар, мешавад ки ман хидмаи учёти падару модар бирорам ба номи холам гузаронам. Ӯ фарзанд надорад, ӯро сарпарастӣ кунам, дар ҳамин вақт аблава лезид мекунад ё ки не? Мисол вақте ки тихтаи қайд ай ному фамилияи падару модарат мебирорӣ, ба номи холат мегзарӣ ё ба номи тағоид мегзарӣ, ба касе мегзарӣ намегзарӣ, агар ӯво фарзанд надошта бошанд, тира ҳамчун фарзанди хичон қабул кунанд, ба номи ҳаваё ки гузашти, падару модари тир розӣ бошад, агар дар ин вақт як писари ва ё ҳисоб мешавад, тира аблава ҳуқуқи бурдан надорад. ин ҷиҳата бигӯем фарзандхонӣ мегӯянд. ҳамин хеле фарзандхонӣ кишид ба розигии тарафҳо, ту ба номи фамилияи ҳаваё мегзарӣ, тира ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. саволи 13 додаи номуш навистагӣ нестай. Саволам навистаем, хезури мардак бираса, барои чӣ мумкин нест дизанагӣ? Охи фарқ надорад, тира зурат мераса, намераса, хеле ба зуррасӣ бигирӣ, бародари азиз, ҳар як сум дорад ки зурш ба 20 зана мераса. Не ки дар қонуни мо ҳамин чиз иҷозат нестай, яъне ки дизанагӣ маънай дар ЗАГС. Барои ҳамин мумкин нест, чизеро қонун гуфтай, ҳавая риоя кардан дар корай. Саволи 14 додаи Обид. Салом, се бачаем синни соли 2 акамай хизмат гузаштагӣ мешавад ки ман хидмат сардори оила кунам? Не, намешавад. шумо як падару модарен, ӯ акоитану фарқ надорад синни солшон гузаштагӣ ё гузаштагӣ нестае ки намешавад тихта сардори оила кунӣ. мегзарем ба саволи 15. савола додаи Умед. Салом, дар оила як бача боши аблава мебарад? Не, намебарад. саволи 16 додаи Зоирҷон. вақте ҳамсарта мезанӣ ягон чи шава ё қатиш ҷанг кунӣ, метавона айболот шикоят кунад? албатта ки метавона. мисол ӯ ҳамсарт бошад ки қонун нагуфтае ки барои ҳамсари худат ҳамаи чи мумкинае тида бизан ӯро маиб кунӣ, ягон ҷоша бишкан. ӯ ҳамсари худам бошад, метавона ки айболоито шикоят кунад, тира ба ҷавобгарӣ бикашанд. мегзарем ба саволи 17. савола додаи Рустам. агар дар оила ду кас боши худат ба номи очат, акат ба номи падар ва онҳо ЗАГС надошта бошанд, аблава мебарад? ин фарқ надорад, ту ба номи падарти, акат ба номи модартай. асос ҳамие ки мисол вақте ки ҳамво тӯй кардагиянд, дар тӯй шоҳидо будагиянд, ҳамво шоҳидӣ метавонанд ки ҳамё як оилаанд. хеле намешавад ки мисол ту ба номи отат бошӣ ва акат ба номи очат бошад, тира сардори оила ҳисоб кунанд, ҳуҷҷати яка писарид битан, мебаранд ба хизмати ҳарбӣ. мегзарем ба саволи 18. савола додаи МД. ваини билет чанд сумай? ака ваини билет дар рӯи қонун дар фурӯш нестай ва нархшам омадагӣ нестае ки ин ҳамин қасум фурӯхта шавад. ин чиз ғайри қонуние, касе ки ваини билета мехара ё ки ваини билета мефурӯшад. мегзарем ба саволи 19. номуш навистагӣ нестай. навистае ки салом, очам қатъи отам дар Москва, ман иҷа худам тоқае метавонам сардори оила бошам? бале, вақте ки мисол дар оила дар хона танҳози худат тоқае бо хоҳар дорӣ ё додар дорӣ, ҳамин фарзанди калони ти падару модарат ки набошанд, ту метавонӣ худта сардори оила ба қайд бигирӣ. мегзарем ба саволи 20. савола додаи Гизала. номуш навистагӣ. салом, аделда мумкине ноболиға задан? дар адел ягон каса задан мумкин нестай, на танҳо ки ноболиға, болиғам боши ҳаққу ҳуқуқи задан надоранд тира. мегзарем ба саволи 21. савола додаи Блогерча. салом, маълим метавонад талабаи синфи ҳафта бизана синьяк кунад? чӣ хеле ки ҳами адела гуфтем, ишам ҳам хеле ки ягон маълим на синфи 1 зада метавонад, на синфи 7, на синфи 11. дар ин ҳолат метавонем бре ай болои маълимтон арз кунед, ариза бинависед, шикоят кунед. мегзарем ба саволи 22. савола додаи Вали. салом, ман метавонам ваини дохил шавам? пилша гап зан. ака метавонӣ дохил бишавӣ, чӣ наметавонӣ? ҳамин аттестат дошта бошӣ, метавонӣ любой ҷобраи дохил бишавӣ. ростига баъд ман пули уҷара намедонам, ака ки договорш чанд сумай чӣ хеле. мегзарем ба саволи 23. савола додаи Конибодом. агар дар Россия хизмат кунӣ, бо дар Тоҷикистон мекунӣ? Не, намекунӣ. саволи 24. додаи Шодмон. агар кати духтари ноболиғ ба телефон гап занӣ ё ба SMS, чӣ ҷавобгарӣ дорад? ягон ҷавобгарӣ надорад. қонун маъна накард ки ту қатъи гап назанӣ ё қатъи гап занӣ, ҳеҷ ҷавобгарӣ надорад гуфтагии худат. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи Мустафо. салом ака, агар ронанда ба мошин дар ягон столба аварӣ кунад, вафот кунад ва столба шикана, шахси мурдаро ҷарима мекунанд барои столбара шикастанаш? ака бародари азиз, ту худат як шахсияти ба ақли ба фикрам
ҳамин саволта бояд намедодӣ, барое ки вай шахси мурдаро чӣ ха ҷарима мекунанд. ӯ агар мисол мегирем ҳамун одаме ки мемра пешаи мурданаш мезана ягон столба чапа мешава, столба мезана дар болои 3-4 кас, ӯ 3-4 кас дига мемра бо не ки баъд аз чанд қа мисол ба ягон ҳолат ҳамин шахсият худаш вафот мекунад. дар ин ҳолат ҳеҷ кас ҷавоб намедиҳад, ҷиноят маҳкам мешавад. чӣ хеле ки доғи судӣ баъди марг айбайн меравад, ҷиноят ҳам ҳамин хеле баъди марг айбайн худаш мерава маҳкам мешавад. ҳеҷ кас айтани одами мурдагӣ ҷавоб намедиҳад. ба навистае ки ҳамсояи мо авария кард ва мурд, одами мурдара ҷарима карданд барои столбара шикастанаш. бовар мекунем болои сухтан намакоб меган ростами. ака рӯи надонистани қонун мумкин ҳами кора кардияна ҳама одамо хаб кардиян, не ки дар қонун ин чиз омадагӣ нестай. мисол баъди вафоти шахсият ҷиноят маҳкам мешавад. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи видеои тоҷикон номушнавистагӣ. салом ака, савол чунин аст. мисол шав дар берун гаштаестам, як бачаи духтара маҷбурӣ расидаистаи ман ҳамура бизанам, ягон шава ба ҷавобгарӣ мекашанд мара. албатта ки ба ҷавобгарӣ мекашанд. ака қонун нагуфтае ки ту мисол пушти як каса бигирӣ бизанӣ ура маиб кунӣ ветара ҳеч наган. ҷавобгарӣ дора албатта. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи идибеки зафарӣ. ин саволи бародар беҳад роҷибадай навистае. салом алейк бародари азиз, ман як савол дорам ба шумо. як шахс сактаи дил яъне дилдар ба касали дил гирифтор аст. дар давлат ҳуҷҷати беморӣ дорад. як моҳ дар федератсияи Россия бистарӣ шуда ва боз дар ватани худмон низ ба муҳлати 10 рӯз бистарӣ шуд ва 2 маротибаи дигар аз назари духтурон гузаштааст. онҳо дида баромаданд дар ҳақиқат он шахс ба касалии дил гирифтор будааст. дар ҳамин ҳолат повестка овардан ба он шахс ё аблава карда дастгир кардани он шахс дуруст аст ё ки не. мумкин аст омадааст чизе дар қонун дар бораи ин гуна шахсони бемор. худованд зеҳнатро аз ин дида буротар гардонад. аҳсан ба он касе ки туро тарбия кардааст ва хонандааст. офарин офарин. раҳмат бародари азиз барои суханҳои хубат. зафарҷон, ака дар қонуни мо омадагие ки мисол шахсоне ки беморанд бо тимболе ки худат гуфтӣ ин ҳуҷҷат дора, ин шахса аблава бигем ҳаққи қапидан надорад. яъне ки ай хизмат маънае барои ҳамин хели шахсҳо. тимболи ин ҳуҷҷат дора. атто мисол ира дар назар дошта бошӣ ки ҳамин шахсият ҳуҷҷат дора, не ки аблава меқапаш ғамш метиҳанд меган хизмат мебарем. дар ин ҳолат ту метавонӣ бирай ба прокуратураи ҳарбӣ ё суди ҳарбӣ айболои ҳамун шахсиятҳо ариза бинависӣ, заявление бинависӣ ва ӯро ба ҷавобгарӣ мекашанд. вақте ки беморае ҳуҷҷат дора бо тимболӣ метавонӣ бирай айболошон заявление бинависӣ, прокуратураи ҳарбида ё ки суди ҳарбида ӯро ба ҷавобгарӣ мекашанд. ин хе бигем дар қонун мумкин нест ҳам хели шахсиятҳо дар хизмати ҳарбӣ кардан. инак барномаи имрӯзаи мо ба охир расид. бо шумо буд Сорбон Сафаров. марҳамат ягон саволи дигар боша бо дар поёни ҳамин видео комментарида бинависен. чӣ саволе боша мо кӯшиш мекунем ки ба саволотон ҷавоб дем ва ӯ шахсиятҳое ки ба саволошон ҷавоб нагирифтанд мумкин саволотон пафторай ва баъзе саволоеш ки мисол агар ман надонам ҷавоб натам ӯро то омӯхтан мона интизор мешен дар барномаи дигар ҳамун саволоро пирратар ҷавобша ман омӯхтам пирра ҷавобтон метам. зинда бошен намакаса.